Lexan, Firik, Fit, Klaus, Kabutari Shabana, Sara, forma koi tench, брюки танк, лабобо текст кадаги, но хуной ранг баранг, салон ба салон нарус, прическа и нау, духи чои тенч, фаберлик барои шоу, салони BMW, като куда осмон, светафора сърх бъгзарен йобрут, сундоро шаватон, круга дали шит да гоноҳои нав, галива мадина, валки бади озеки, ябора волта бин. Кайфатай руи миллион, ама ба петачок, да қичок мърги барда, ама ба хлашка қичокна, атмосферато найва бъджа, қыш бешто шахарка, ошавато нисти боджа, багидна анша пърка, удига одам намеша, интихоп кадай раша, удига не да фикри торо, не да фикри такша, интасириш на кадука, фарьодой кашидам, азор бухли зоши қиёв азоб шидам, тақдир як бор дар рухам набинам гири оша, ки ма як умр гиристам, нигоҳ ка хандоша, кӯчаҳои қирғон тепак офтугови чашсиём, орзум ва рӯём, и забони гӯём, и дастои ларзон, и дили хуншор ҷони ҷавонакӣ, як рӯз набуде шор, шоҳиди хиёнатота, шоҳиди корои ҳаромтай, гуфта бидим тама бо мегум тира модар назойдай. Шабои бехоби заёб кабина микрофон, друни дил дар фикре хуни ҳаром дарагон, ҳаёти хуб тамом накади фикри оянда, тасад дареға умри рафта, ки дига барнагарда, касофати беақл рафтори дали шидак, сари хамта шамшер бирид фикри ту ҷазир шидак, бин чи хе наздик шидак, меқапа хапи кайф дори, бари гардани ту сирха ё шава ту метони. Хай нигоҳ ки ҳота сука нури рута гум кади ту, аввал туи хе набуди чашмид раси чӣ кади ту, петачоки ту алиши, харшид гӯши шунаво, руста ба шавалиш кади, номуси худ зери по, калям ба калям мегарди, ҷои хубай мефора, ту ранги аввала нести, ирӯз касе накова, да бари черои наре ки сағавсай бароҳати, кута куниш газа буҷиғ намефораш бетоқати, ма чашм пӯшунда ҳар кори баду ту қилатоте, ма бас кадума даст канум сари дига шаоте, ма чанд рӯзи дига галяк ба тарафи майхона, ту дига чашми сирха намебини е девона, мод чизе шава майли, кайфи хилта ки ту майли, ҳарду пиёне мишав ту да люкси кукла барби, бозӣ доранд розӣ ки қозӣ долларо ровар, тори сарут мечоша хирсанди ячи мефора.